ғуломҷон, якта ошном бисёр мегӯзад. Чикор кардан дар кор? Илтимос ответед. Хайрият гӯзин будааст. Рехим бошад чикор мекунед? анакун ин ҷои хандовар ҷои айбаш нест. Як тоифа одамо ҳаст, вақте ки оператсия мешед, ҳамин дама қапида намешад, вай сар додан дар кор. ҳамин хел касале аст ки рӯдао хунук мезанад. Рӯдаотон полни хунук задааст мегӯд. янтоқ аст ку, хори янтоқ дашти саҳро баз гӯсфандо мехӯрад. ана вай решашам, танашам, гулашам, баргашам ҳамин майда карда ҷӯшонда хӯрдан дар кор. полни ҳамун шиками рӯдаое ки хунукзадагия нест мекунад. мобайни як моҳ ба як моҳ хӯрдаги одам агар геморрой дошта бошад, янтоқчаи хӯрдаги одам аз геморрой умуман пажизни халос мехӯрад. не мо янтоқ намеёбем туда гӯед. ҳамин ихлосгиёҳ аст ку барои ҷигар фоида дорад мегӯм ку ихлосгиёҳ торпеда. анаминам рӯдаҳо ба зур аст. рӯдаҳора полни хунукзадагиҳое мегирад. ихлосгиёҳ гепатит ба хуна равон мекунад, хуна сӯюқ мекунад, гепатоз, ҳамин хел фаъолияти ҷигара зур мекунад, лекин хунукзадагиҳоя мегирад. ихлосгиёҳа номерои додарам Шерали Душаева мемонам. занг мезанед ёки ватсапш менависед. ихлосгиёҳ як моҳ мехӯред. гепатит дошта бошад, хунтон ғафс бошад, гепатоз бошад, рӯдаҳои хунукзадагӣ бошад, санг бошад, талхаба ёки гурдаба санг бошад, аста майда мекунад. талх аст, 14 хел гиёҳ аст. ҷони дилам ватанам Тоҷикистон ҳама вақт ба пеш. ҷуръатона гӯед. бисёр нагӯзаду ихлосгиёҳ харад.